Салом ва ҳамаи шумо. Имрӯз дар бораи билет чӣ гуфтанем, дорогие друзья? Я номер оставлю. Там есть говорящий по-русски язык, по-узбекски, по-таджикски. Русскоязычные, можно сказать, авиакасса для вас. Из Санкт-Петербурга, из Москвы и также из Екатеринбурга. Салом ва ҳамаи шумо дӯстони азиз. Имрӯз дар бораи билет мерава. Бисёр одамо билет мепурсанд. Мо ҳамин 3 нафар пайдо намудем ки билет мефурӯшанд. Дар ҳақиқат билет мефурӯшанд. Ва мо аями 3 нафар мақсад аз дуташ билет гирифтагием ки тоҷикои худмонай. Ана айсемиш хай урус нав пайдо шудагай. Дар Санкт-Петербурга бачо бисёр билет гирифтанд. Ана шумо метонем бародаро аз ҳамин нафаро билет бигирем. Ягон ташвиши надора. Мақсад ЭКБ и ака Артура технический 35. Ана доимо постоянно билет мегирем. Ай бародар на танҳо ман, кадом дӯстои ман ки ҳаст, ман бародара посоветоваться мекунам. Мақсад гап мезанам, мегум шумо ки брен аями бародар бигирем. Ва мега ягон совети кадомш гирем ки одам мисол вай чи ака Фирдавс амаса беҳад бачаи хубай. Мо ям бисёр билет мегирем. Яке дар Екатеринбург, главне ака Артурай. Ана ака Фирдавс ам беҳад билет бачаи хубай, ака Ёшай. Дай дар Дековоза технически 23. Ана Қадамшо як бародар маста ки дар Москва, Қадамшо Исоев мегам, блогерай, ҳам бо вай мекунам. Ҳам блогер мекунам, ҳам билет фурӯшӣ мекунам. Ана барамқа бародаро кадом ки билет дар корай, обязательно ман номерро дар главне мемонам, дар описание, дар комментарий, дар любой ҷо мемонам. Бидроен номерро бигирен, занг бизанен кадом билет дар корай. Кадом ки билет дар кор боша, бигирен, занг бизанен. Ягон ҷои чӣ нест. Не ки хитон договориться кунен, хитон гап занен, хитон мисол чӣ гап шид дар калаи ма бор накунен. Мақсад маҷа ягон спонсори ва ё нестам. Ё ва ё спонсори ман нестам шахсан. Ана ма просто пешниҳод мекунам барои шумо. Ай бародаро мешавӣ хеле ки мақсад билетотон ресуалиш мешава. Билетотон як рӯз пеш як рӯз қафо мезана. Бисёр хай проблема дар билет шиданаш мумкин ай, лекин ҳамаш раи ҳалли хича дора. Бе ташвиш. Ҳам бародаре ки билет мефурӯшам ба шуморо раи ҳалли хича дора. Бо маслиҳат мекунем, занг мезанем, бо ҳал мекунан коротон. Ягон ҷои панду фребиш нест иҷа. Мо ҳамчун як намоянда аз шаҳри Екатеринбург, як намоянда аст гуфти гапо мардуми тоҷик пешниҳод мекунем авиакасса, хонаҳои фурӯшӣ. Шахсан ҳозир дар ҳамин шаҳри гуфти гапо ҳамин Свердловская област ва алейкум ассалом хонаҳои фурӯшӣ бисёрай. Нафаро бисёрай, дача ҳастай, дачо ҳастанд бародаро. Кадоме ки имконият дора, шароит дора, марҳамат бихара. Хона кунен, ягон ҷои чӣ надорад. Чем дар як квартира. Барои занг задан аями ҳисоб ма камтар отключаться шудем. Ва алейкум ассалом меҷон, хуш омадӣ бародар. Ана дар бораи ами билет гап застем. Ана ва дар бораи ҳамчун як намоянда дар шаҳри Екатеринбург, ҳамчун як блогер и ман ҳастам. Ба ғайри ман бисёр блогерҳо ҳастанд бародаро ки ҳамчун блогер ҳастанд ва худашонро шинос намекунанд якам. Дим ҳастанд блогерҳое ки ҳама мешиносашон. Аммо онҳо ба худ мақсади асосӣ доранд ки дар як тараф мақсад қасобаи Екатеринбург яке аз блогерҳо бошад ки дар ин ҷо яке хай бисёрай бародаро шаҳр нест, ҳамаи вайро номуша гирифтанд. Ҳамин бародаро направлени хичо надоранд, як тараф доранд. Ман бошам барои шумо бародаро квартира боша, квартира меёбам. Ана мошин боша, фурӯшӣ дар шаҳри Екатеринбург мошин мемонам. Паспортошона гум кардам, паспорт мемонам. Ё ки ёфтем, паспорт мемонем. Ана ҳамчун як намоянда, ягон праздник шава, наврӯзи шава, ягон праздник шава дар шаҳри Екатеринбург ман наворбардорӣ мекунам, ё ки шумо да мерасонам. Ягон хабари нав шавад, мисол барои мардуми тоҷик, обязательно мо дар ҳамин канали мо дида мешава. Ё ки шаҳри Екатеринбург кадоми дидагӣ набоша, хай дар ҳамин канали ма тамошо кунем. Бисёр ҷои Екатеринбурга мо наворбардорӣ мекунем. Дар бораи билет валайкум ассалом, ман номерҳоро дар описание, дар главни мондагиам бародаро кадоми да билет дар кор шид, обязательно ҳамуҷа нависен. Билет ҳамуҷа нависен. WhatsApp ҳам дора, занг занен. Дар онҷа 3 ҷо мондагиам. Якумаш хато накунам
Екатеринбурга ёки Москва, Екатеринбурга, баъд Санкт-Петербург. Сета номер зиёдтарак даже 4 дар описани видео мондагиам барои билет. Кадомида билет дар кор боша, марҳамат наисен. Ҳозир ами бародарон дӯстони мо ҳамашон через Узбекистон рафтаистанд бародарон. Через Узбекистон як қадамра то ҳамун границара бурда мондаистанд. Ами номерои сеюмаш забони русӣ қади гап мезананд, урус ҳастанд. Сеюм, чорум номер, якум, дуюм номер тоҷика. Алейкум ассалом Музаффар Холов, хуш омадӣ бародар. Паймон хуш омадӣ. Умедҷон хуш омадин. Аммо лайка ба шата бизанем, бо зур мешавад бародаро. Кадомит подписатсия кагинесен, подписатсия кинен кам-кам. Ҳами билет почти ҳар рӯз як хабари навай. Агар ҳар рӯз ман як видеое кунам, ҳама мардум мақсад подписчико безор мешаванд қатъи ҳами билет. Ба ҳамин хотир кам-кам эфир мекунем ёки наворҳои ҳархела мепартоем ки ҳами бародаро дилгирифта нашаванд ҳами билет. Билет дар Тоҷикистон ҳозир 39,000 ай моҳи дига. Ҳами моҳ ҳам 39 та ай бигем. 39,000 ай Тоҷикистон ба Екибера. Ба Москва ха мумкин бо арзонтар боша. Ба Санкт-Петербург, Краснодар и тарафо мумкин арзонтар боша. Ба Челябинска арзон боша. Айҷа бо вообще-то арзонтар ай. 10,000 дига боз кам фарқ мекунад. Айса бо арзонтар ай. Неки ҳама гуфтесам ко прямой рейс нарафтесам. Через Узбекистон рафтесам. Узбекистон вообще-то арзон. Дрини Узбекистон шеринар як камази самосвали фурӯшӣ бошад дар WhatsApp навис бародарҷон, WhatsApp да навис. Мо обязательно вай мекунем. ҳамсӯҳбат мешавем. Номери телефони мо 980 69 55. марҳамат бародаро, мақсад ҳастанд бародарое ки самосвал мегиранд, мақсад мезананд меранд Тоҷикистон мебаранд. Бор мебаранд ёки мисол бор мекашанд ё мебаранд ба ҳамун мефурӯшанд, мебаранд дар ҳамунҷо мисол хонашон да кор мекунанд. Истифодааш мебаранд дар қишлоқшон. На танҳо самосвал, мошин, хона, чӣ чизе дорем бародаро фирistонен, роӣ кунен. То арзи имкона мо кӯшиш мекунем ки монем пешкаши мардум кунем. Ҳамин чизе ки фоидаовар боша барои мардума мо ҳеҷ маҳал пул намегирем. Барои реклама ҳеҷ маҳал пул намегирем. Не ки хона, мошин, ягон чизое ки нолозима гуфти гапо ёки ягон чизе ки дастурбни мардум дар ҳама ҷо аста, мақсад барои реклама. Чиста реклама? 500 сомон, 1000 сомон мегирем барои пешравии канал. Ана ба ҳамин хотир бародарони азиз, шумо кӯшиш кунед ки фаромӯш накунед дар канал подписатсия кунед. баъзе чизое мешавад ки мо мақсад тамоман ҳеҷ ки пул намегирем. Паспорта ёфтем, пул намегирем. Не ки агар паспорта ҷустуҷӯ кунанд, аиш пул мегирем. Барои тӯли чандин сол мо на пул гирифтем, на ҳеҷ нагирифтем. Ҳеҷ ки миннатдорам нашид, рости гап. Касе ки миннатдор шид нашид, мо ҳам парвош надорем. Не ки барои пешравии канал бояд 500 ё 1000 рубл бигирем. ин қасот бепул кардем. ҳисоби паспорт канал қариб маҳкам шид, бигем як бор мешава. Барои мумкин нест паспорта чиста паспорта партофтан. Ба ҳамин хотир марҳамат бародарои на самосвал 2007 каста дар кор боша, ин бародарамда занг зан агар номеро шамона. Музаффар агар номеро тамони бо бисёр хуб мешавам. Ягон каста дар кор боша, зангат мезанам. Дига ҳама каса хуб бошен, шерои нар худо нигаҳбонтон боша. Лайка ба шата бизанен, фаромӯш накунен. Мо дар шаҳри Екатеринбургем. Гапи хабарои шаҳри Екатеринбург дар канали мо ҳастай. Дин, культура народов, тоҷик, узбек, қирғиз ҳамаш ҳастай. Кам-кам будуре наворҳои пештара тамошо кунен. Мо ҳамин чӣ гап хабар шава мегим те. На имрӯз дин Россия дар шаҳри Екатеринбург, касе семения, касе хитиш тоқа, марҳамат бироен тамошо кунед. Дар ин рӯз ягон кас да кор надорад, бе ташвиш. Медонам ки бисёртон ҳуҷҷат надорен. Аз ҳамин ҳисоб мақсад метарсен. Билет аз Тоҷикистон Москва чанд сом? Ва алейкум ассалом. Аз Тоҷикистон ба Екатеринбург 39,000 ай. Ба Москвара номеро мондагия. Алейкум ассалом. Ислом ТВС. Ба Москвара номеро дар главни мондагия метонен гирен, занг занен бародаро. Аниқша пурсен. мо ки дар Екатеринбургем, фақат ҳамин Екатеринбурга медонем. Екатеринбург 39,000 ай бародаро.
ана пурсидем мақсад дар бораи Екатеринбург, душанбе Екатеринбург 39000 ай. Бо клуб дора, хуҷанд дора, бо арзонтарай. Номерора дар главни мондагиам кадомида ки дар кораи марҳамат дороин занг занем бародаро. Ням хе гап хабар ина мо дар шаҳри ҳамин Екатеринбург дар центр города улица Вайнера чайкаватка ҳастем. Неста ягон одам бия ка чой бихоем. Чой ҷигори ай ҷигори. Ҷигори чой ай. Хел. Ҳама каса созен тенҷен дига саломатиё хуба. Дорогие друзья, зашли, не забудьте лайк вверх, вот палец вверх. Нажимайте, пожалуйста, и видео поделитесь. Салам, Екатеринбург, Душанбе, чансма. Екатеринбург, Душанбе, вообще-то арзон, бародарҷон. Ягон қимати надора. Ҳозир билет хеле арзон шудагиай. Дар главни ман номери телефони ҳам бародарора мондагиам. Барои чӣ ман мондам номерошона? Барои мондам ки агар ман имрӯз пурсам, пага дига мешава нарх. Ё ки ҳозир ман мепурсам, шуморо мегӯм ки 39000 ай, шумо медурен занг мезанед, мегӯяд ки 25000 ай. Ҳар соато алиш мешава. Ҳар соат алиш мешава ҳамин нархи билетҳо. Нархи билет ҳар соат алиш мешава. Сенсор чанд сумай? Samsung J7. Бародарҷон, дар WhatsApp ман навис Шараф, ёе ки дар ҳамин канали ман дуро як бародармон Усто Азиз меган. Дар Таганскира таги мост магазини хидмда, магазини Самбойдай. Ҳамуҷа вай кардестай, ремонт кардестай. Бародар аз занг бизан, иншоалло ки нархи аниқшам мегӯяд чанд сумай. Мо фақат пешниҳоди мардум мекунем, мо фақат мақсад рекламашон мекунем. Шумо занг бизанед. Мо дар бораи ҳамаи чизои информатсия гирифта метонем, аммо пешниҳод карда наметонем ҳар рӯза. Гуфтестам ку билет ҳозир ман 25000 бугум, ним соат пас мешава 29000, 20000, 17000. баъд мегӯян ки мақсад ҳоҷӣ дурӯғ гуфтӣ. Ба ҳамин хотир номерора мондам, бародаро занг занед, алоқа кунед. Занг занед, иншоалло насиб мо ҳамхели бародароне ки дастгирӣ мекунанд моро, пешкаши онҳо хабарҳои навбанав мекунем. Шумо фақат лайк ва поделитса навора ба дигаро фиристонед, то ки онҳо ҳам бохабар шаванд аз будани мо дар шаҳри Екатеринбург. Ман медонам ки бисёр бародаро дар канали мо подписатсия ҳастанд, ка ҳамун колокольчика ки зер кардаги нестен, кайда охири ҳамин моҳ, ай моҳи дигар 39000 ай Душанбе ба Екатеринбург, ай Екатеринбург ба Душанбе арзонтар ай бо бародаро. Номерро дар главни описание мондагӣ метонед бигиред, занг занед. ба ҳамин хотир бисёршон бехабаранд ки мақсад мо эфир мекунем ё ки наворҳои нав мемонем. Бисёршон мақсад подписатсия кардагӣ нестанд, даже мешносанд, медонанд ё фромӯш кардагианд як хелеш ай канали мо. Ҳамин навора поделитсия кунем ба ӯ бародаро, ба дигаро дӯстон, онҳо ҳам бохабар шаванд. Иншоалло хабарҳои нав дар бораи билет мо мемонем, на танҳо дар бораи билет. Чӣ гапе ки хабаре ки шавад дар шаҳри Екатеринбург, мо мемонем. Недавно як видео мондем, як мусафед, як бародар, ҳамун мусафеда бояд Тоҷикистон роҳӣ кунад. Ана як домодиш дар шаҳри Екатеринбург будааст. Ман бародар илтимос ва хоҳиш кардам ки бародар, шумо ҳамин карта надорем ки мо карта монем, мардум пул ҷамъ кунанд, ҳамонро барвақта роҳӣ кунем. Иҷозат надод. Гуфт бародар оли сабр ки гуфт ана домодиш дар шаҳри Екатеринбург аст, як мардаки бақувват, бизнесмен домодиш. Иншоалло насиб гуфт ҳамун бародар пайдо шава, ҳамин ба ҳамун пули ҳамун роҳиш мекунем. Хай ман гуфтам ҳаста ина бародарон ҳастанд ки кӯмак мекунанд, ёрдам мекунанд барои мардуми тоҷике ки дар ғарибӣ мақсад тӯли 20-25 сол ҳаминҷа гум шуда рафтагианд, Тоҷикистон роҳӣ кунем. Гуфт ки не бародар, хай камтарак сабр кунед. Иншоалло агар ягон хабари нав шава дар бораи мусафед, бо мо албатта дар ҳамин канал мегузорем. дар шаҳри Екатеринбург набуд, агар не бо ман мерафтам, ай пеш мақсад хабараш мегирифтам, мегуфтам ша гап мезанам. баъд як-ду бародари дигар, бародаро хай чӣ хабаре шава дар канали мо мешава, обязательно подписатсия кунед ва навора ба дигаро фиристонед. Худо нигаҳбонтон боша. Информатсия бисёртар, пурратар дар описание ё ки дар поин дар комментария мегузорам. Дароин як бор бинен бародаро аз куҷо ба куҷо чанд пулай, чанд сум куҷо мерава.
баъзе ҳаму информатсияро ман худам намефаҳмам. Бароям қан номерои телефона мемонам, занг бизанем пурсем. Вай информатсиё рейс мондагиай, соат мондагиай, вақт мондагиай, ана отличатсиашон кардан намешавад баъзеша. Ба ҳамин хотир номерошонро мондам. Метавонем бародаро алоқа кунем қатъи ҳаму бародаро ки билет чанд сомай ҳар соата, ҳар минута, ҳар рӯза. Мақсад нархи билет арзон мешавад иншоалло. худо нигаҳбонтон боша. Мо бо шумо ҳастем. Вақти кори мо ҳам сар шуд. иншоалло эфиро дар оянда бо хеле ҳам зиёд мешавад. имрӯз агар имконият шавад як бо Екатеринбурга навор мекунем, мепартоем ден город Россияй. тамошо кунен, охи тамошо кунен, поддержка кунен. Як гуфти гапҳо канали информатсиони канали Тоҷико дар шаҳри Екатеринбург канали ма ҳаст ва дигар бародарам ҳастанд дар қатори мо. ҳастанд бародароне ки вообще-то подписчикошон дар ками осмонай. Ва алайкум ассалом. аммо худшона шинос намекунанд. Хай чӣ гап не бародаро, шумо маро мешиносед ки ма дар шаҳри Екатеринбург Парвиз чанд сол аст ки дар инҷа блогерӣ дорем. иншоалло насиб. мо ҳамин камтарак коромон бисёртар аст. то моҳи августа худо хоҳад кам эфир мекунем, видео мекунем, мепартем барои бародарони тоҷики тамошо кунанд. баъд бо ягон проекти дигар иншоалло ки пайдо шава пеш мебарем. ана проекти зан ва мард албатта ҳаст, вуҷуд дорад. камтарак аз ҳисоби серикори мо пишшон нашидем. худо хоҳад аз пишшон мешем. дар бораи зангирӣ мо мақсад маълумот дода метавонем. шаванд ҳастанд одамҳо зангир ё шавҳаркун, ҳамин қай ки байни ҳамдигарошон мисол бисёраш бачаҳои ёшанд, духтарои ёш аз шавҳар ҷудо шудагӣ аз ҳисоби ёш гирифтани шавҳар намехоҳанд ки мақсад